ҳамасола дар мавсими тобистон бо инобати таътили тобистонаи мактабачагон ва мувофиқ будани мавсими сол барои истироҳату фароғати наврасон истироҳатгоҳҳои берун аз шаҳриву назди мактабӣ фаъол мегарданд. Истироҳатгоҳи маърифатӣ ва фароғати Зимчуруд аз ҷумлаи марказҳои солимгардонии берун аз шаҳрӣ ба ҳисоб меравад, ки дар дараи зебо манзараи Варзоб дар соҳили дарёи шуху тезоб ва мавзеи хушбоду ҳавои ин гӯшаи диёр мавқеъ дорад. Бо гузориши сардорони гурӯҳ бо роҳбарии истироҳатгоҳ аз омодагии фароғатгоҳ ба мавсими имсола чорабинии фарҳангӣ ба муносибати кушодашавии истироҳатгоҳи берун аз шаҳрии Зимчуруд барои соли 2023 оғоз гардид. Истироҳатгоҳи мазкур тобеи шуъбаи маорифи ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе буда хонандагони муассисаҳои таъссисоти миёнаи умумии ин ноҳия имсол дар 4 баст ба фароғат фаро гирифта мешаванд. Дар чорабинӣ намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Шоҳмансур, сарраёсати маорифи шаҳри Душанбе ва шуъбаи маорифи ноҳия иштирок намуда таъкид доштанд, ки барои кӯдакону наврасон дар ин муассиса шароити зарурӣ муҳайё гардидааст, то ки онҳо давраи истироҳати худро хубу гуворо сипарӣ намоянд. Ҳамасола хонандагони муассисаҳои таъссисоти миёнаи умумии ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе ба ин ҷо омада бо фароғату истироҳат давраи таътили худро сипарӣ менамоянд. Мувофиқи нақшаи рӯз, истироҳати хонандагон оғоз аз машқи пагоҳи рӯзӣ то обозию хӯроки нисфи рӯзӣ ва соати муайяни хоб машғул шудан бо бозиҳои шавқовар гузаронида мешавад. باید قطع کرد که شروع از 12 سال 2023 فراغتگاه بیرون از شهری زیمچرود درهای خود را برای استراحت کنندگان باز کرده است. به طور امروز شاهد گشتید، امروز گشوده شوی بستی اولی استراحتگاه زیمچرود می باشد و باید قطع کرد که امروز در استراحتگاه زیمچرود همگی 250 نفر استراحت کننده به استراحت جلب گردیده است و از این 20 نفرشان از خانه اینترنت رقم 1 شهر دوشنبه می باشد. همچنین بهره با استراحت فرا گرفتن این استراحت کنندگان 3 نفر کارمند به کار موسمی جلب گردیده است که در دوام 12 روز با خوانندگان با استراحت کنندگان کار و فعالیت می کنند. аз давраи истироҳати худ хонандагон хушу қаноатманд мебошанд. бо истифодаи маблағҳои буҷетӣ ва нишондоди қарори марбутаи раиси шаҳри Душанбе дар бораи истироҳати кӯдакону наврасон, масъулини соҳа шароити заруриро дар истироҳатгоҳи маърифатӣ ва фароғатии Зимчуруд фароҳам намуданд. дар баробари ин бо иштироки тарбиятгирандагон ҳамзамон озмунҳои гуногун ташкил карда мешавад. آب و هوای اینجا خیلی خوب میباشد. ما در اینجا 3 وقت خوراک میدهند. خوراک های اینجا خیلی بلذت میباشد. ما در اینجا با ورزش های گوناگون مشغول میشویم، از جمله آب بازی میکنیم، والیبال بازی میکنیم، فوتبال و غیره ها مشغول میشویم. من در اینجا دوستان زیاده پیدا کردم. من در اینجا به مدت 12 روز برای استراحت آمدم. به من اینجا خیلی پسند آمد. мавриди зикр аст, ки истироҳатгоҳи берун аз шаҳрии Зимчуруди ноҳияи Шоҳмансур дар мавсими имсола фаъолияти худро дар 4 баст ба роҳ монда дар маҷмӯъ зиёда аз 800 нафарро ба фароғату солимгардонӣ фаро мегирад. ҳамзамон дар ҳар як баст 20 нафар аз мактаб интернати рақами 1 шаҳри Душанбе барои истироҳату солимгардонӣ ҷалб мешавад. ҳолати санитарию эпидемиологӣ, сифати маводи хӯрокворӣ ва талаботҳои дигар мавҷуда пайваста аз ҷониби сохторҳои назоратӣ санҷида мешаванд, то ин ки дар беҳтарин шароит наврасон давраи фароғати худро сипарӣ намоянд.